дар шаҳри Хуҷанд маркази савдои либосҳои мардона ки дорои брендҳои ҷаҳонӣ мебошад дари худро барои мизоҷонаш боз кард. Акнун давоми 10 рӯзи аввал шаҳрвандон метавонанд сару либоси хушсифату хушдӯхти замонавиро аз ин маркази савдо бо тахфифи 30% харидорӣ кунанд. Уважаемые дамы и господа, сегодня самый красивый праздник, потому что сегодня в городе Худжанде начинает работать еще один красивый, замечательный брендовый магазин мужской одежды. И мы с вами сегодня станем живыми свидетелями того, что перед нашими глазами мы откроем этот магазин, и начиная с завтрашнего дня каждый из вас сможет прийти сюда, подобрать для себя удобную, красивую и модную одежду. бояд қайд кард ки маросими кушодашавии мағозаи мазкур санаи 11 июн бо иштироки бевоситаи намояндагони расмӣ аз мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳри Хуҷанд ва намояндагони брендҳои ҷаҳонӣ аз шаҳри Истанбули ҷумҳурии Туркия баргузор гардид. Мы рады приветствовать вас сегодня на открытии еще одного брендового магазина, где мы рады представить вам наш бренд US Polo. После того, как открыли мы в Душанбе, решили также и обрадовать жителей этого города, как Худжанд. ба гуфти Илҳом Мусулмонов, кушодашавии маркази савдои брендҳои либоси мардона дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд аввалин марказ ба ҳисоб рафта, маркази асосии он бори нахуд соли 2019 дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе таъсис дода шудааст. مساعد بودن فضای اقتصادی شرایط فراهم آورد که امروز ما نمایندگی خود را در شهر باستانی خوجند و مردم شریف سوخت پیشکش نماییم و با باوری گفته می توانیم که برندهای بین المللی کلیمبر بیسی، داماتوین، US Polo و اریکی چرینی به تابع تمام مردان شهر باستانی خوجند پسند می آید. маркази савдои брендҳои либосҳои мардона дар кӯчаи Рифат Ҳоҷиев чорроҳаи Раҳимӣ ҷойгир буда ҳамарӯза аз соати 9 субҳ то 22 дар хизмати харидорон аст. шаҳрвандон метавонанд аз ин маркази савдои брендҳои либосҳои мардона моли дилхоҳи худро бо сифати баланд ва нархҳои дастрас харидорӣ кунанд. шарофати истиқлоли миллии кишвар аст ки сол аз сол рушди рӯзафзуни кишвари мо далели саодати мардуми мо ба ҳисоб меравад. аз ҷумла пай дар пай кушода шудани мағозаҳои ҷадид ки далели рушди иқтисод ва инкишофи соҳибкорӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз дар яке аз гӯшаҳои зебоманзари Хуҷанди бостонии мо боз як нуқтаи олиҷаноби брендҳои туркии либосҳои мардона кушода шуд. мо шоди шарики ин айёми неки дӯстони соҳибкору тоҷир ҳастем. лозим ба ёдоварист ки дар кушодашавии маркази савдои брендҳои байналмилалии либоси мардонии Кlimber BC, Damatwin, US Polo, Enrico Cherini якчанд соҳибкорону тоҷирони Хуҷандшаҳр саҳми арзанда гузошта барои таъмин намудани сокинон бо маҳсулоти хушсифати ҷаҳонӣ ва муҳайё сохтани шароити харид ба эшон кӯшиш ба харҷ доданд. аз ин лиҳоз харидорони молҳои асилро дар ин мағоза кортҳои дисконтӣ интизор буда ба муносибати кушодашавӣ ва ҷашнҳои миллӣ дар пеш истода тахфифҳо пешниҳод карда мешавад. гузориши Фарзона Ҳодибоева, Абдусаттор Баротов, Азия.